салом гӯям саломи шодмонӣ, расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. се чизро бо эҳтиёт бардор: қадам, қалам, қасам. се чизро пок нигоҳ дор: ҷисм, либос, хаёл. аз се чизи дигар кор бигир: ақл, ҳиммат, сабр. аз се чиз худро дур нигоҳ дор: афсӯс, фарёд, нафрин. се чизро олуда макун: қалб, забон, чашм. аммо се чизро ҳаргиз фаромӯш макун: худо, марг, дӯстро. диловар будам Сафаров. худо шуморо нигоҳ дорад. من اصلا از این گفتگو بالاتر است، اما به گوش خلق از این